Салом духтаро созаи нағзаин саломатиё хубай нигоҳ кунед. Як толори арӯсӣ ёфтам. Ҳамин қадар хушрӯ коллексияи нав омадай. Инамино ҳамаш бори навай ҳозимаш мода нишон метим мефаҳмонам. Бозори Корвонаиҷа, бинои Корвон Сити, якум ошёна толори арӯсии Мавришт. Инами хоҳаракам дар иҷа фаъолият мекунанд. Ман рақамашонам мемонам. Марамат чӣ саволе дорен, чизе присиданед, марамат нависен шона. Ассалом. Хоҳарҷон, аями вайтон прокатон ай чанд сум сар мешава? Прокатон ҳар хелам аз 1000 сомон сар мешава. Дорем қахшруана. Иё ҳамаш навана? ҳамаш дуруст шуд омадан, ручной работа. Бо чанд сума дорен? Ай 500 1000 сар меша то 5. Ва тамошобино диден аз 500 сомон сар карда шумо дар ин толори арӯсӣ метонед ки кирта прокат бигирен. Бо медонен чи духтаро? Прическа, макияж, баъд инчунин як либоси фасони дигар шумода туҳфа мешава барои чойгаштак. Мисол у либоса рӯзи чойгаштак метонен ки бепул прокат гирен. Ира бинен иққаи хушрува, иам навинка фасони баъд духтаро бовар кунен кун наворда наомадеста ай пешам қадизайнои хушрува. Ина каседа дар корай бинависен ами хоҳаракда суратошам мепартоя биёен ай пеш бинен духтаро. Ина чи хеле гуфтум прическаотон ваяя профессиональне. Образ подарка. Марҳамат. Ина бинен охи. Ина инош бо нигоҳ кунед чи хеле. Ина марҳамат. Аз ами 500 сомон сар карда то 5000 дар ин толори арӯсӣ шумо метонед ки анам хе киртои фасони арӯсӣ прокат гирен. Духтарако марамат чи хеле гуфтум толори арӯсӣ дар бозори Корвонай, бинои Корвон Сити, якум ошёна толори арӯсии Мавришт. Нигоҳ кунед чи хушрӯча аҷоиб фасон. Дар ҳақиқат ҳам фасон ай духтарако. Ози чи хеле гуфтум дизайнои ваям бо машмода нишон метиҳам. Барои чойгаштак чанд намуди дига ҳам куртоҳо ҳаста ки шумо метонед интихоб кунед. вақте ки як ами фата гирифтен образи чойгаштак шумода туҳфа мешава. Марамат бинависеншона бо суратошам мепартоянд. интихоб кунед. доставкаам доранд духтаро. дар дохили Тоҷикистон доставка дорена. ана касе ки духтаро омада Россия доставка карданӣ боша худаш биёяд духтаро хешта буроша равон куна ё метиҳанд ки Россияям шумо метонед барену туйтона гузаронену бо биёрен. хулас ина беҳтарин моделако ҳамаш навай бовар мекунед духтаро. хушрӯа нав чи хеле гуфтан 2 рӯз шид борошон омадай. аҷоиб образои хушрӯ. ана арӯсакои азиз чи стиле маҳқулайтона дар ин толори арӯсӣ шумо пайдо мекунед. мана марамат бинен чи хушрӯчай. ҳамаш фасона. аҷоиб фасонакан бовар куненда. ина муча бинен бо навинка. беҳад хушрӯчай. турроша бинену. мана марамат духтаро. чи хеле гуфтум метавонед биёен ба ҳазур пушен бинен интихоб кунен. ана образое ки барои чойгаштак ҳаст ку гуфтем. ози ваёрам нишон метиҳам. шумо вақте ки фата гирифтен як кирта гирифтен метонед ки аз анамино барои чойгаштак туҳфа гирен. рӯзи чойгаштак метонед анамира пушен. духтаро бинен иққа хушрӯвай. интихоби ёра бинен охи. аҷоиб фасона ҳама намудуш ҳастай. ино ҳамаш туҳфа мешаванд шумода духтарако ҳангоме ки фата гирен. чодар арка барои туй духтаро барои туйтона гузарондан чодар арка ҳама чи доранд. ай чанд сум сар меша прокаташ? агар фата гиранд либоси арӯсӣ ино дар диринаш туҳфа карда мешавад. аркорам арзон мекунем 400 500. агар вай гиранд арӯсӣ ваё хеле арзон карда мешавад. диден духтаро вақте ки шумо фатаи арӯситона аз анамин толори арӯсии Мавришт интихоб мекунед и ҳам туҳфа мешава ҳам аркаву чодару дигарош бо нархи 50% арзон шумода пешниҳод мешава. иёра хича тоқа аренда метиҳен? ай чанд сум сар мешава? 400 масалан мана ино дастрӯзиям ино 500 700 сомон мешава. яму 4-5 ҳазороя я? вақте ки либоси арӯсӣ аз мо мегиранд фата садиги
комплектация ино туфа карда мешавад. ва чӣ хеле наз духтарако диден шумо метонен ки 1000 сомон дар фата интихоб кунен лекин як танам хеле ки 500 сомон дар чойгаштак прокат мегирен туфатон метиан бо прическа макияж ҳамаш бепул ира бинен охи чӣ хеле хушрӯай ҳам қа интихобшон васеяй дар навор наомадест ай фасони ё лекин шумо биёен як бор биёен образои ёра бинен ҳатман маъқултон мешава ира бинен охи чӣ хеле хушрӯ чӣ тавре ки гуфтум духтарако прическа макияжшон ҳамаш профессиональния образ шумода туфа аз ҷониби анами толори арӯсӣ мавришт барои домодоям дорен либос фақат арӯсода дорена фақат арӯсо надоранд як бор дигар такрор мекунем бозори корвон аиҷа тарафи пажарка бинои корвон сити якум ошёна толори арӯсии мавришт ва духтароира бинен ман шумода як толори арӯсӣ ёфтам инами куртои фасони арӯсӣ 500 сомонай прокаташ наванд бо нав бовар мекунед ҳамқа хушрӯан ина каседа дар кораи арӯсакои азиз иҷода чанд образай аксия сар додагиян 500 сомонӣ метонен омада прокат гиред бозори корвон бинои корвон сити якум ошёна толори арӯсии мавришт беҳтарин интихоб шумора интизорай духтаро бо нархи дастрас хушрӯгиша бинен бо нависен рақамашон ман мемонам дар рӯи экран нависен бо шумода мефаҳмонанд ки кадомаш чанд смай чӣ хелай